дӯстони азиз, дар бозори Корвон анамихе вая дидам, хостум барои шумо нишон диҳам. Куртаҳои ғафси зимистона, рубашкаҳои дароз, беҳад фасонак. Бинед чанд ранг дора. Ира ма аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвозаи пешнабанавор гирифтагиям. Нархҳои ино 170 сомонӣ, нархи дона. Касе опту мегира бо арзон мешава. То размери янами 52 дора. Бисёрам хушрӯ. Рангошон аҷоиб. Бинед. Ино аз зону поёнтарак меистанд. Дар ҷайин чунин замшави спортивко ҳастай. И замшави спортивко то размери 50-52 иям. Калтача бисёр мепурсанд ки калтаошам нишон диҳед. Ина бинед. Чихе рангошон хушрӯ. Нархошон бошад 200 сомон. Нархи дона. Касе ки опта мегира бо арзон мешава. Стилошон фасонак. Поёнои почашон манжет дора. Иҷада ду фасонай, ҳар ду фасоншам ҳамхе ваяй. Ҳар ду фасоншам анамхе чияй? Чӣ мегӯянд? Замшавияй. Як фасонаш ҳамхе замшай, ваяй поёнаш манжетай, фасони дигараш бошад ҳамхе прямой омадагӣ ҳаст. Марҳамат. Бинед. Як намудаш бошам ки двойкае, ҳамчун рубашка омадагиай. Дидед? Бори дигарами ваёша хостум хушрӯтарак нишон диҳам. Рубашкаҳои дарозша аз зону чӣ хеле гуфтам камакак поёнтарак меиста. Духтаракое ки мисол мехоҳанд барои сатр бисёр хушрӯ меояд. Ҳозирами бурукое ки биромадагиянд. Бурукои кушод кати хушрӯ меиста. Притайлникатиам нағзай. Чӣ хеле мебинед дарозай. Хадошон материалошон ҳамон ғавсак. Кисаҳошон калон аз ду тараф бо кисааш ҳастай. Рангошон беҳтарин ранго.